оё ҳомладорӣ даврӣ диета талаб мекунад? Агар ratsionатон мувозинатдор ва гуногун бошад ва натиҷаҳои анализа хуб бошанд, диета махсус лозим нест. Аммо чунин ҳолат кам роҳ медиҳад. Роҳи оддӣ дуруст хӯрдани беҳисоб кардани калория. Табақи дӯстдоштаро гиред ва онро ба ду тақсим кунед. Нимашро ба сабзавот ва гиёҳон пур кунед. Ин манбаи нах аст. Нимаи дигарашро ба ду қисм тақсим кунед. Як чойракро ба протеин, моҳӣ, мурғ, гӯшт, хум ва чореки дигарро ба углеводҳои мураккаб, бринҷ, гречка, макарон, сабзавотҳои крахмалдор пур кунед. Ин усули оддӣ ниёзҳои организм шуморо фаро мегирад. Дар ҳомладорӣ фастфуд, чипс, нӯшокҳои газдор ва киёмавӣ, маҳсулот аз орд ва равғани палма, торт ва конфетҳоро кам кунед ё пурра баъд кунед. Алкоголро низ пурра хориҷ кунед, зеро он тавассути платсента ба кӯдак зарар мерасонад. Ҳеҷ гоҳ барои кам кардани вазн диета нагиред. Ин ба саломати шумо ва кӯдак зарар мерасонад. Ратсиони мувозинатдорро риоя кунед. Ҳомладорӣ хуб мегузарад.